нархи билеты Сомон Аэр Москва-Душанбе. Здравствуйте, можно спросить? Здравствуйте. Сколько самая минимальная цена билетов стоит Москва-Душанбе? На данный момент самая минимальная цена 17 400. Это на конец марта. 17 400. А рейсы будут отменены или нет? У нас нет пока информации. Пока все стоит до конца марта. На апрель пока только Душанбе. Худжан пока нет расписания. Спасибо вам. Благодарю. Ассалому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳама нафарое ки видеои моро тамошо мекунед, комментариҳои хуб менависед, дастгирӣ мекунед. Барои ҳамаш раҳмат, ай ҳаматон миннатдорум. Ростию видеое ки партофтум хела дастгирӣ кардем. Мисол ҳамаш аввалаш Аллоҳ, баъд дастгирии шумо ки хела пешравӣ кардем, дигараш ай ҳаматон миннатдорум. Дар аэропорти Дамадед ва қарор дорем. Мисол ҳамин вақта дар ҳамин масъалаи парвозҳо бисёр савол шудестай. Барои саволҳои шумо омадем ки мисол то што бирем аями компания SM, ай компанияи Урал худаш пурсем ки сабаби билети кулоб қимат шидана ва сабаби рейсҳои SM ба дигар шаҳрҳо парвоз накардан. Ва пеши ҳама чӣ гуфтанем? Мақсад ҳамин рӯз ма хестам ай саҳар то бега телефон ҷавоб додагиам. Мумкин я 80 дига пропушти монда буд. Бародаронум, одамоеро ки мақсад успех накардам, фикри бад накунед, нагӯед ки хича гирифтай бахшиш. Ва худо ҳамаша ҷавоб метиҳем. Мақсад то телефона накишад, чӣ қадар одам телефона мекишӣ, 5 минут қатиш гап мезанам, 5 минут қатиш, обши успех накардам. Некем кадоме ки мисол то што наздикиёи авиакассада боша, савет метам ки билетҳоро бигира, ай ҳозира бигира, барои ки қимат шидестай. А одамое ки мегӯянд ки билети кулоб чӣ ба қимат шидагай, мисол як бора ҳамаи рейсҳо қимат шидагай, ҳама мисол гапча пайдо шид ки то што рейсҳоро маҳкам мекунанд, дигараш ду компанияро маҳкам кардан, бисёриҳо фикр карданд ки рейсҳоро маҳкам мекунанд, ҳама билет гирифт, қимат шидагай. А то што мегӯянд душанбе чӣ ба қимат нашидай, душанбе ай Дамадед барам қимат шидагай. Фақат айвонукова мисол рейси саҳар буд бо бегада ёки бега буд, як рейси дига добавит кардагиян. ҳозир вариантҳои арзонаш бисёриҳо занг зада буд, ҳамин рӯз гуфта будем. Бигем ки ай 19 то охири моҳ ҳозирашда Вунукова арзон ай ки баъзеҳо да 13 ҳамин нархҳо гирифтем. Вунукова Душанбе. Ин рейсҳое ки Сомон Айр, Вунукова, то есть Ютер ва Урал иншаллоҳ бе ташвиш парвоз кардааст. Одамое ки ай компания билет дорен, ягон грамм мисол ташвиш нашавед. То што мешида ки атменин мекардан, муда мегуфтан авиакассо ёки мепурсидем, мегуфтан ки билет нагирен дига, ёки билетш дар фурӯш намебуд агар ки рейсҳо атменин мешид. Мақсад ки ҳозирашда тенҷиай бе ташвиш. Ва одамое ки Турсия ёки Армения ёки Азербайҷон барои граница пересикат кардан, бигем ҳозир вариантҳои хуб надорад. 40 000 болоай лучше сабр кунен, агар рейсҳои нав добавит кунан, рейсҳои нав. Ва видео мекунем, иншаллоҳ мегирем, мо бисёри одамо да гирифтагем, ҳозир қимат шидагай нагирифтестем. Мақсад ки арзон вариантҳо шава. Ҳар як видео дар номером дар комментария ҳаст, занг мезанем, иншаллоҳ ҳаракат мекунем, ҳамаш да ҷавоб гардонем. Ва баъдан бисёриҳо мегӯянд ки хуҷан чӣ ба як бора қимат шид. SM бисёртар самолети SM Сибир хуҷан парвоз мекард, рейсҳоша атменид кард, тонка Урал мондагия ки бигем ҳамаи одамое ки буд даи гирифт. Мақсад чанка ки самолет пур шава, ҳамоқа қиматтар мешава. Граница перескакниям ҳамин хел бисёр рейсҳоша атменид шид, одамоеша дар иш партофтан ва билеташ қимат шид. Ва ин хоҳар бо нархи навои билет тора мега намеги пештар бура ки микрофонро шикаст. Билетҳои Москва-Душанбе аз 13 000 то 30 000 аст. Москва-Кулоб аз 12 800 рубл то 73 000. Москва-Хуҷанд аз 23 000 то 73 000 аст. Ӯзбекистон қимат шидагай. Бале, бародарон, мисол бисёриҳо чӣ хеле ки пеш мегирифтем, мисол рейсҳои прямои Тоҷикистон қимат мешид, мегирифтем через Ӯзбекистон. Қати ҳозирам бигем невигидем меғалта Ӯзбекистон, қати худаш ҳамин рӯз интересоват кардам 18 20 21 000 ва кулобам бигем
درس دهمش موندگی بود دیگرش همش یک بار 71000 کردگیان یکم اون معنی رئیسا اتمنی چیدن دیگه و دیگرش هم ندارن مقصد تشویش نکشه های همتون میندارم برای همش ما сейчас ما میرویم بلیط را میپرسیم در کاسا اهل چه میمونه видео را میمونه Здравствуйте, можно спросить, почему подорожали билеты Куляб, Москва-Куляб? Потому что поднялся курс евро, тарифы всех билетов в евро оцениваются, подорожали. И плюс все тарифы, которые более-менее минимальные, они все раскуплены. Осталось то, что осталось, только самые высокие. А рейсы будут отменены или Это я не знаю, у нас этой информации нет. Да? Спасибо вам, пожалуйста, благодарю. Урал, билет